ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷӣ. Бардуро ва хори азиз ҳама каса чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай. дӯстони азиз яд-се рӯз шид набудем хай пай ризқи рӯзӣ будем дигар кородам ҳастем бисёри бардуро ва хори азизи мо дар ватсапи мо хонаҳои фурӯшӣ хучон ароӣ карданд гуфтанд ки реклама кунем бардуро мо имрӯз бекортар шудем бози анвора гап мезанем бардуро тамошо кунем бе ягон посредника ҳами хонаҳо заминои фурӯшӣ ҳастай хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон ҳам ҳастай бардуро ва яд хонаи дигар барои иҷора шиштан тамошо кунен ва ядона лайки бепила биҷиқен ягон хонаи фурӯшӣ дошта бошен нами рақамҳода дар ватсапаш бинависен рафтем. дӯстони азиз навора ина ки сарш кардем ана рӯи экрани телефонтона бо диққат нигоҳ кунем ки бардуро мисол вақти мо нархи гап мезанем ана баъд аётон набурояда и бардуро сурате десен хонаи фурӯшӣ нестаю замини фурӯшиай бисёри бардурои мо хоҳиш карда буданд ки аз шаҳри Кӯлоб мо дар замини арзон биёвем ба ҳамин хотир бардуро ина як замини арзон қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб яхе стройматериалаш овардагӣ будай соҳиби замин гуфтагия ки замини фурӯшӣ дар Зарникӯҳ ҷойгир буда фавран фурӯхта мешавад яъне ки срочно фурӯхта мешидай бардуро хулосаи гап 6 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб нархша 11000 сомонӣ мега бо дар комментария нанависен ки қиматай 11000 сомон 6 сотиқ замин дар шаҳри Кӯлоб ина номерош занг бизанем. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ навора давом метем амои лайкора фаромӯш накунем бардуро вақте лайкора фаромӯш мекунем ба мо зиқ мешаем рости гап и замине десен қарор дорад дар шаҳри Исор бисёри бардуро хоҳиш карда буданд ана гуфта буданд аз шаҳри Исор замин бимон бардуро замини фурӯшиай не ки нархиш гарени арзонай оз ма гуфтам метумтона дар шаҳри Исорай деҳаи уртабиз 8 сотиқ замин як кам аз қим як кам аз санг овардагӣ рехтагӣ будиянд чихеле десен фундаменти се дар хона бардуро рехтагиай қариби хонада мактабам будай ҳамсоё ҳастанд уна бардуро ҳамсоё ҳастанд зиндагӣ доранд нархша 65000 сомонӣ мега 8 сотиқ замин дар шаҳри Исор 65000 сомон чихел нархи арзон бовар кунед гуфтагия камтар арзон мекунам ина номерои телефонаш касе харидорен занг бизанем. дӯстони азиз эълонмона давом метем ана хеле шида буд ки аз ноҳияи Рашт номи пешинаш Ғарм ба мо хона равона карда буданд имрӯз бардуро ина як хонаи фурӯширо дар ватсап ма роӣ карданд оз ма рекламаш мекунам хуб хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рашт номи пешинаш Ғармай бардуро касе намедона кӯчаи Махсимӣ 45 15 сотиқ заминай се дар хона ду верантай бардуро ремонти хонаҳо миёнаҳай оғил аловхона ҳоҷатхона ҳамом дора ову светчам ҳастай хонаҳо тайёрам барои зиндагӣ кардан бардуро 100%ай гирди хона маҳкам будай қариби хонада масҷид мактаб магазино ҳастай нархи ҳами хонае мебинем бардуро ва хоҳарои азиз 290000 сомонӣ мега 15 сотиқ замин се дар хона дар ноҳияи Рашт хоб нархш бардуро 290000 сомон ина номерои телефонаш дар ҳамин рақамҳо имо ватсапам дора маълумоти бештара занг бизанем. дӯстони азиз эълонмона давом метем анаи хонаи десем бардуро нархиш нархи арзонай ба точкашам точкаи зурай бардуро ремонти хубам кардагиай оз ма бардуро рекламаш мекунам хушруа гӯш кунен хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Қирғизон кӯчаи Дусматов 9 сотиқ замин 4 дархона кардагӣ тайёрай 4 дархонаи беҳтарин ки дар хона медрои зиндагӣ мекунӣ бо ду дархонаи дигар времянкам кардагӣ будиянд ҳоҷатхона дар беруни хонаай ҳамомаш бардуро дар дирини хона будай чихеле гуфтам ремонти замонавӣ кардагӣ будиянд як подвали ҳафтбадии дигаам дора гирди хона бардуро маҳкам кардагиай ови водопровод дора бардуро ови тоза светчам ҳастай бо як чоҳи дига барои мисол овам кандагӣ будиянд наздики хонада мактаб магазино масҷид ҳастай ҳамин хона бардуро хонаи беҳтаринай нарш ҳамози ман шумо да мегум ремонти хубам кардагиай нарша 400000 сомонӣ мега бо арзонам мешидай ина номерои телефонаш бардуро дута номерои телефонаш ҳамондагиам маълумоти бештара шумо метавонед дар ҳамин рақамҳо занг бизанем. бародарҷоно эълонмона давом метем ана агар хобтон набурда боша бардуро ҳамин як дона лайки бепила агар битонем биҷиқем бо мо хеле хирсанд мешем ва ҳамин видеои моро дар имо дар чизе сайти дорем поделится кунем
бисёри вақт дар WhatsApp мо менависанд ки мо да хонаҳои арзон биёв, яъне ки коробка боша, нархш арзон боша. Бардро ина як табарои шуморо ёфтам, ана касе ки мисол хона харай лайкора биҷиқин. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор бародарҷоно. Дар шаҳри Ҳисорай 7 сотиқ замин 3 дар хонаи коробкае. соҳиби хона гуфтага ки срочно мефурӯшумша. чӣ хеле гуфтам бардро 7 сотиқ замин 3 дар хона нархша 65 000 сомонӣ мега. ина номрош бовар накунӣ, занг бизанем. тамошобинони канали Сауду Тиҷи бардро ин овоз яду се хонаи дигара гап мезанем. ана баъд мегзарем ба квартираҳои арзон, баъд квартираҳои иҷора ҳам ҳастай. ин хонаи десем бардро қарор дорад дар шаҳри Душанбе 6 сотиқ замин 4 дар хона, хонаҳо ремонт кардагие гуфтагие бардро. соҳиби хона гуфтагие ки ай бозори Мергон то хонара 11 километр бидай. ай бозори Мергон то хонара 11 километр. 6 сотиқ замин чӣ хеле гуфтам 4 дар хона дар шаҳри Душанбе, райони Рудакӣ, нархш бардро 75 000 сомонӣ мега. 75 000 сомонӣ. ина номрои телефонаш, маълумоти бештара да ҳамин рақамҳо занг бизанед, хонаи арзона бихаред. дӯстони азиз, бисёри бардро аз ноҳияи Данғара гуфта буданд хонаи арзон. бардро ина як хонаи фурӯши дига қарор дорад дар ноҳияи Данғара, Шаҳбур дабдай. 7 сотиқ замин дар хона ва як калидори дига ҳам доштай. шкатурша қати паталокаш кардагиай, свечам гузарондагиай бардро, фундаменти 3 дар хонара бо дар бари ҳамин хона рехтагиай, пания туалетчам бардро рехтагӣ будиай, фундаментоша фақат. гирди хона забор қати маҳкам кардагиай. соҳиби хона гуфтагиай ки харидори аниқ боша бо муомила мекунем. нарша 75 000 сомонӣ мега бардро. 75 000 сомонӣ 7 сотиқ замин дар хона. соҳиби ҳамин хона гуфтагия ки алиша ҳамеша ба ягон сексия хонаи этаж қати боша дар ҳамин ноҳияи Данғара боша, алиша мекунам. ина номрои телефонаш, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метиҳем. бардрои сурате дидесен и квартираи фурӯшӣ нест, яъне ки бардрои барои иҷора шиштан, яъне ки квартираан. ними хонаи десен барои мисол квартира шиштанай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, як хонага дар 3 этаж қарор дорад, 28 квадратни метр, 65 микрорайон да будай ҳамин хона, домои пешинай. соҳиби хона гуфтагия ки хонара ҳолаташ хубай, мисол барои квартира шиштан, халаденик дора, парда доштай, термос доштай, столи барои хӯрок хӯрдан доштай бардро. хоб рӯ парои ҳаловат да будай, рӯ парои ҳаловат дар шаҳри Душанбе, наздики раҳ да будай. ин хонаи десен бардро танҳо барои одамое ки мисол оилавиян, барои ҳамво супорида мешавад. хай бардро оилавӣ бошен, инами рақамҳо да занг бизанен. дар шаҳри Душанбе 1000 сомон е нархш. ва дӯстони азиз, мегзарем ба як квартираи дига. ишан бардро одам қабул мекуна, мисол яъне ки квартира мегира, фурӯшӣ нестай. хулоса гап қарор дорад дар шаҳри Бохтар, як хонага дар 4 этаж қарор дорад, 42 квадратни метр, 14 микрорайон да будай. хоб домои пешинае бардро. соҳиби квартира гуфтагия ки квартирара меспорем ба иҷора, 3 хонагай, 2 хонаш маҳкамай, як хонаи калонаш ҳуяй. мисол як хонаи калонша меспорем гуфтагия барои одамои тоза ва оилавӣ бошанд. қариби хонада мактаби ниҳай, пеш хонада садик, анам хеле точкаи зур да будай бардро. касе ки намедона пеши автодром да будай. илтимос студентҳо занг назанем гуфтагиай. нархи ҳамин хона бардро ба иҷора мегира, мисол ба иҷора, мисол касе ки квартира дар кораиша 700 сомонӣ ай нархш. мисол як мода 700 сомон месипорива, ҳамин квартирада мешинӣ, зиндагӣ мекунӣ. номрои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ бардро қарор дорад дар ноҳияи Ёвон. хонага дар 3 этаж қарор дорад, 42 квадратни метрай. домои пешинае бардро, хона ремонти хушрӯ кардагиай. соҳиби квартира гуфтагия ки ҳамин хонаи десен дар наздики химзавод дай. хонага, як кухни, ҳамаи условиёш ҳастай. дар 3 этаж қарор доштай. хоб марҳамат, касе харидор боша занг бизанен. хонаи заминаки времянка ҳам дошта боша, алишам мекунем гуфтагиай. қариби ҳамин химзавод да бошане ки
бардро касе харидор боша занг бизанед гуфтагиай хулосаи гап духонага дар ноҳияи ёвон нарша 90 000 сомонӣ мега ё алиша мекадай. Ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, касе ки тамошо кардесем бардро ва хоҳарои азиз лайкора аётон набурорен. хуб, ин квартира десем бардро қарор дорад дар вилояти Суғдай. ана як хонага квартира дар 1 этаж қарор дорад дар вилояти Суғ, шаҳри Истиқлол да будай. Домои пешина хона чӣ хеле десен хонаи ремонт кардагӣ будай. соҳиби квартира гуфтагия ки як хонага дар 1 этаж қарор дорад. Адрес ана шаҳри Истиқлол 1 микрорайон доми 2 квартираи 62. срочни мефурӯшумша арзонам мешава гуфтагиай. бардро анам хеле гуфтагиай дар вилояти Суғдай. касе намедона як хонага дар 1 этаж нархша 60,000 сомонӣ мега. 60,000 сомонӣ. ина номерои телефонаш, номерои Тоҷикистонай занг бизанед. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. дар видеои пешина бисёри бардро менависанд ки аз шаҳри Душанбе квартира бисёртар монем. ба ҳамин хотир бардро ина як квартираи фурӯши дига нархш арзонтарай қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага дар 1 этаж қарор доштай 36 квадратни метр ноҳияи Фирдавсӣ. соҳиби квартира гуфтагия ки ана квартирам ремонт кардагиай поёни корвондай гранзавод. як хонага 36 квадратни метр бо аз кухни дарҳуй кардагиан гуфтагиай як бадии дига ҷо ҳастай. харидори конкретни боша занг бизана. чӣ хеле гуфтам бардро дар шаҳри Душанбе як хонага дар 1 этаж поёни корвонда нархш бардорне ки арзонай 130,000 сомонӣ мега. касе харидори аниқем бардро метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби квартира бигиред. дӯстони азиз, эълонмона давом метем. ана як квартираи дига ки арзонай нархш бардро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. духонага дар 4 этаж қарор дорад 43 квадратни метр. чармгарони поён да будай бардро. кӯчаи чармгарони поён, дом новостройка, хона ремонти замонавӣ дорад. чӣ хеле десем бардро абоёи хуб кардагӣ будай. соҳиби квартира гуфтагия ки срочни мефурӯшумша ремонти замонавӣ дора. автовокзал да будай, баъди магазини Гулшан, дом новостройка будай бардро. чӣ хеле гуфтам дар шаҳри Кӯлоб духонага нархш 155,000 сомонӣ мега. чӣ хеле нархи арзонда бовар кунед. духонага 155,000 сомонӣ. ина номерои телефонаш, касе харидори аниқ бошем бардро занг бизанед. дӯстони азиз, ин буд навори хонаҳои фурӯши имрӯза. касе ки то охири видеоро тамошо кард бардро дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатима тамошо кардед. бардро агар видеои мо шумода маъқул шида боша, ҳамин як дона лайки бепила агар битонем биҷиқем, бо мо хеле хирсанд мешем ва ҳамин видеои моро бардро дар эмотон падилид сакнед. мисол бо як ягон хонахари дига мебина, бо хела савоб мешава. раҳмат барои дастгиритон бардро. мисол як хелат хонахарам нестен, хай дар комментария фикрҳои беҳтарини худтона менависен, дастгирӣ мекунен. гапто надорум бардро ва хоҳарои азиз. раҳмат мисол барои ҳамаи шумо. зинда бошен ва то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. мо шумора хай худтона нигоҳ кунед.